салом бинандаҳои торнамои радиои озодӣ. Меҳмони имрӯзи барномаи мо ҳастанд Беназир Ализода, як навраси тоҷики. аксҳои тасвиркардаи ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар мавриди фоҷиаи Олони курдӣ, кӯдаки 3 солаи сурягие ки мехост бо волидонаш аз кишвари ҷангзадаи Сурия ба Аврупо паноҳ бубарад. Ва суоли нахусти мо ҳам аз Беназир ин аст ки фоҷиаи Олонро аз куҷо шунидааст? Агарчи ба ахбори сиёсӣ он қадар таваҷҷӯҳ намекунам, аммо аксари ахборҳои ҷаҳониро аз шабакаи Евронюс тамошо мекунам. Аммо фоҷиаи Олони курдӣ ки барои ман фоҷиаи азиме барои башарият, барои фуқдони инсонияти башарият меҳисобам, аз аввалин бор аз силсилаи ашъори падарам ки зери унвони «Ман Олони курдӣ ҳастам» дар рӯзномаи Имрӯзи Ньюз нашр шуд донистам. Аксҳои мунташиршудаи ин кӯдаки 3 сола маро ба риққат андохт. 3 рӯз пайваста ман ин аксҳоро дар пеши назари худ медидам. Пас идеяи тасвири акси Олон ҳам аз ҳамин ҷо пайдо шуд? Дар хаёлам набуд ки аз ӯ тасвире бикашам, аммо дубора ашъори падарамро хондам ва худногоҳ ба кашидани тасвири ӯ пардохтам. Аввал як тасвир дар қатраи ашк Олон ва нимчеҳраи марде ки метавонад симои падари ӯ бошад ва симои тамоми одамият. Чаро маҳз акси Олонро шумо дар дохили чашми як зане тасвир кардед? Зеро дар ин фоҷиа нахуст гиряҳои модарони ҷаҳон бояд шунида шавад ва инчунин ин табиист ки Олон дар дохили ашк як зан тасвир мешуд ва ин низ чашму ашки гумшудаи модари Олон аз саҳнаи ҳаёт мебошад. Беназир, худи шумо бевосита хабарҳои сиёсии Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунед? Тавре гуфтам, ман муштоқи ахборҳои сиёсӣ намебошам, вале муҳити имрӯза, ҷаҳони имрӯза худ ҳамаи воқеаҳое ки рух медиҳад ба василаҳои гуногун ба ҳамаи инсонҳо, чӣ бузург, чӣ хурд, чӣ муштоқ, чӣ номуштоқ мерасонад. Ман низ ҳамчун узве аз хонадони башарият аз ин ҳаводис бехабар намемонам. Дар гузашта ҳам масалан қаблан ягон аксеро тасвир кардед ки марбут ба ҳаводиси сиёсӣ ё намедонам ҳаводиси иҷтимоӣ ки дар ҷаҳони Тоҷикистон рух медиҳад бошад? На, ин аввалин тасвирест ки аз як ҳодисаи бузург муҳоҷироне ки бар асари ҷанг фарор кардан кашидам. Ин нахустин тасвирест ки аз марги инсоният дар шахси ин тифл ман дидам, дар зеҳнам омад. Пас акси Олони хурдакак дар дили кӯчаки шумо ҳам чӣ эҳсосро бедор кард? Ман хостам фаҳмонам ки дар сайёраи сабзи одамон, яъне сайёраи ки замин ном дорад, ман заминро бо симхорҳои сиёсӣ тасвир кардам ва онро аз гавҳари инсоният, Олонро аз гавҳари инсоният ҷудо кардам. Яъне дар ин расм онҳоро иҷозат надоданд ки аз марз рад шаванд. Барои ҳамин ин симхорҳои сиёсиро кашидам ва дар ин ҷо қатраи ашки занро мебинем ки метавонад қатраи ашки модарон бошад ва қатраи ашки гумшудаи модари худи Олон ки аз ҳаёт рафтанд. Ва ин марде ки мебинем метавонад симои падари худи Олон бошад ё симои тамоми одамият. Дар ин ҷо дар даруни ашк мо низ ҳамон дарёро мебинем, ҳамон ғуруби офтобро мебинем ва фарқаш дар ин ҷо аст ки дар ин ҷо замин дорад, аммо дар ин ҷо ашк ба замин фуруд омада истодааст. Яъне шумо гуфтед ки ин аввалин аксе буд ки шумо тасвир кардед дар мавзӯъҳое ки сиёсиву ҳодисаҳое ки сиёсиву
اجتماعی و اقتصادی که در جهان میگذرد بله. و خود شما مکتبی رسمکشی رو آموختید، از کجا مثلا یاد گرفتید؟ من طالبه مکتب هستم و در هیچ مکتبی رسامی نخواندم، اما این حس همیشه با من است. به رسامی ذوق دارم، اما میخواهم پزشک شوم تا انسانها رو عملا کمک کنم. بیننده های عزیز مهمانی ما بودند یک نورسی تاجیک، بینظیر علیزاده. خوش آمدید. تشکر.